Москав яке аз қадимтарин ва зеботарин шаҳрҳои Русия ба ҳисоб меравад. инҷо маконҳои сайёҳиву тамошобоб ҳар қадам вомехӯранд, ки назар ба тамоми пойтахтҳои Аврупо зиёд мебошад. яке аз муҳимтарин ёдгориҳои ин шаҳр майдони Сурх ва Кремл ба ҳисоб мераванд. ин ду шоҳасари меъмории ҷаҳон он қадар маъруфу машҳуранд, ки рамзи ин кишвари бузург гардиданд. майдони Сурх ва қалъаи Кремл дар худ таърихи тӯлонӣ, ҳодисаҳои муҳими сиёсӣ ва фарҳангиро нигаҳ доштанд. майдони Сурхи Русия аз асри 15 чун бозор ва маркази ҷамъиятӣ хидмат мекард. бо мурури замон ба маконе табдил ёфт, ки дар он чорабиниҳои муҳим аз ҷумла парадҳои низомӣ, ҷашнҳо ва намоишҳо баргузор мешаванд. аз атрофи майдон биноҳои таърихӣ аз ҷумла калисои Санк Василий, гум маркази бузурги савдо ва осорхонаи давлатии таърихи Русия дида мешавад. хусусан калисои Сант Василий бо гумбазҳои рангину зебои худ яке аз шинохтатарин рамзҳои ин макон мебошад. қасри Кремл қароргоҳи расмии президенти Русия ва маркази сиёсиву маъмурии ин кишвар аст. таърихи Кремл аз асри 12 оғоз мешавад, вақте ки он ҳамчун қалъаи муҳофизатӣ сохта шуд. он бо деворҳои баланди сурх, бурҷҳои қоматбаланд ва биноҳои таърихии худ аз ҷумла калисои Архангел Михаил ва калисои Успенский машҳур аст. дар дохили Кремл ҳамчунин занги шикаста ва тӯбхонаи бузург ҷойгиранд, ки ёдгориҳои нодири таърихии он маҳсуб мешаванд. соли 1990 қасри Кремли Москав ва майдони Сурх ба феҳристи мероси умумиҷаҳонии ЮНЕСКО дохил карда шуданд, ки месазад бо ворид шудан ба кишвари Русия ҳатман аз ин маконҳо дидан кард. дар қалби Санкт-Петербург бузургтарин ва машҳуртарин осорхонаи санъат, фарҳанг ва таърихии ҷаҳон мавҷуд аст. ин осорхонаи Эрмитаж мебошад ва ганҷҳои нодиреро нигоҳ медорад, ки шоҳиди рӯйдодҳои бузурги тамаддунҳои гуногуни ҷаҳон мебошанд. Эрмитаж соли 1764 бо ташаббуси маликаи Русия Екатеринаи ду таъсис дода шуд. аввалин экспонатҳои осорхона коллексияи шахсии ӯ буданд, ки аз рассомон ва ҳунармандони аврупоӣ харида буд. бо гузашти замон осорхона бо асарҳои нодири ҳунарӣ ва таърихӣ бой гардид ва ба яке аз бузургтарин осорхонаҳои ҷаҳон табдил ёфт. имрӯз Эрмитаж дорои беш аз 3 миллион экспонат аст, ки онҳоро барои дидани пурраашон шояд як умри инсон басанда набошад. Эрмитаж на танҳо бо коллексияи худ, балки бо биноҳои нотакрори меъморияш аҷиб низ машҳур аст. маҷмӯаи Эрмитаж аз 6 бино иборат аст, ки шоҳқасри зимистона муҳимтарини онҳост. дохили ин биноҳо зиёда аз 365 толорҳои намоишӣ мавҷуд аст, ки дар онҳо шоҳасарҳои бузурги рассомон аз қабили Леонардо да Винчи, Рафаэл, Рембрандт ва Ван Гог ҷой гирифтаанд. Эрмитаж аз фаронсавӣ тарҷума гардидааст, ки маънои ҷойи хилвати шахсиро дорад. сайёҳат ба Эрмитажи пурҳашамат ин на танҳо дидан, балки эҳсос кардани тамаддунҳо, таърих ва ҳунари волои инсонист, ки ба кас таҷрибаи ғанӣ мебахшад.